моҳои ахир набираи президенти ӯзбекистон Ислом Каримови хурдӣ, писари Гулнора Каримова, чанд дафъа бо нашрияҳои байналмилалӣ вохӯрда, бибияш Татьяна Каримова ва холааш, духтари дуюми президенти Ӯзбекистон Лола Каримоваро бо бадном кардани модараш дар назди бобоаш Ислом Каримови Калонӣ муттаҳам кард. ҳоло аз ҳамсӯҳбатамон Камолиддин Рабимов, коршиноси умури Ӯзбекистон ва Осиёи марказӣ, ки тавассути Skype ба мо ҳамроҳ шуд, мепурсам, чаро ин набераи 22-солаи президенти Ӯзбекистон ба воситаҳои ахбори умум рӯй овардааст? воқеан Ислом Каримови хурдӣ, набераи президенти Ӯзбекистон Ислом Каримов, вақтҳои ахир фаъол шудааст, дар ҳоле ки модараш Гулнора Каримова ба қавле дар Ӯзбекистон таҳти назорати мақомот қарор дорад. писараш Ислом Каримови хурдӣ дар Лондон аст ва имконоти хуби молӣ дар ихтиёр дорад. то ҷои мо медонем, набераи президенти Ӯзбекистон якчанд ширкати имиҷсозро кироя карда барои беҳбуд бахшидани афкори ҷомеа дар бораи оилаи Гулнора Каримова талош дорад. пас Камолиддин ин матолиби ба истилоҳ беобрӯкунандаро, ки набераи президенти Ӯзбекистонро ҳамчун як ҷавони майнушу духтарбоз намоиш медиҳанд, кӣ нашр кардааст? агар шумо аксҳои зиёдеро, ки дар интернет ҷой доданд, дар назар дошта бошед, ин аксҳоро солҳои пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook ва Instagram худи набераи президенти Ӯзбекистон ва модараш Гулнора Каримова гузоштанд ва мухолифони режими Ӯзбекистон, ки аксаран дар хориҷа ба сар мебаранд, нусхагирӣ карда имрӯз истифода мебаранд. агар барои хадамоти амнияти миллӣ бадном кардани Ислом Каримови хурдӣ лозим мебуд, онҳо маълумоти бештар, номҳои бештар ва ҳодисаҳои бадномкунандаро бо рӯзу соаташ ошкор мекарданд. агар таваҷҷӯҳ карда бошед, дар канори аксҳову мақолаҳо шумо ном намебинед. намефаҳмед, ки ҳодиса кай ва дар куҷо ба вуқӯъ пайваста аст. асосан ин мақолаҳои таҳлилӣ мебошанд, акс барои таҳкими суханони муаллифонаш насб шудааст. пас ба фикри шумо, Камолиддин, дурнамои равобити миёни аъзои оилаи президенти Ӯзбекистон, ба хусус муносиботи ӯ бо духтараш Гулнора Каримова ва наберааш Ислом Каримови хурдӣ чӣ мешуда бошад? Я могу предполагать, что то, что делает Ислам Каримов-младший, это однозначно не будет понравиться Каримову-старшему. ба фикри ман фаъолиятҳои Ислом Каримови хурдӣ ба бобояш хеле ҳам маъқул нест. ҳеҷ кас намехоҳад, ки вазъи оилааш дар мазҳари он баҳс шавад. аз сӯи дигар, ин ҳабси хонагӣ як бозии бузург аст. ахиран духтари президент Гулнора Каримова бо иттиҳоми вазнини фасоду шустушӯи пул дар Фаронса ва Шветсия рӯбарӯ шуд. агар имрӯз Гулнора аз Ӯзбекистон берун ояд, ӯро фавран боздошт мекунанд ва ба кишварҳои аврупоӣ истирдод мекунанд. аммо тибқи қонунҳои байналмилалӣ, агар Гулнора Каримова дар иртибот бо ҳамин айбномаҳо дар Ӯзбекистон муҳокима шавад, айбномаҳои вай дар кишварҳои аврупоӣ бояд лағв шаванд. барои як ҷурм нафареро фақат як дафъа метавон муҳокима кард. ин раванд солҳо идома меёбад ва ҳоло ҳадаф ин аст, ки Гулнора Каримова ҳамчун қурбонии дасисаҳои модару падар ва ниҳодҳои қудратманди давлат нишон дода шавад. сипас бо сафедкунии номи ӯ машғул мешаванд. Приятного с полезным. То есть показать Гульнару Каримову как некая жертва спецслужб, что ли, или как бы влиятельных групп, что ли, и идет отбеливание, оправдывание. ташаккур аз шумо, Камолиддин Рабимов, коршиноси умури Ӯзбекистон ва Осиёи марказӣ.